Ана инаш панҷум чашма. Ана ин ном доштааст, панҷ чашма. So beautiful. Машаллоҳ. Ки маротибаи аввал аст ман ҳам ворид инҷо мешавам. Бисёр табиати зебо дорад. ҳавои соф. Машаллоҳ. салому дуруд эй ҳамватан ва кулли тамошобинони гиромӣ. айни замон ман ба яке аз минтақаҳои сайёҳӣ ва зеботарини Тоҷикистон ба Искандаркул расипор ҳастам, ки ин минтақа диққати ҳазорҳо сайёҳони дохилу хориҷи кишварро ба худ ҷалб кардааст ва ман маротибаи аввал аст ки ба ин ҷо сафар мекунам. ва агар шумо низ мехоҳед ин ҷои зеборо бубинед, пас маро ҳамсафар бошед то аз як гӯшаи зебои Тоҷикистон дидан кунед. Искандаркул яке аз кӯлҳои зеботарини диёри тоҷикон ба ҳисоб меравад, ки он дар баландии 2195 метр аз сатҳи баҳр дар ҳудуди ноҳияи Айнӣ дар доманаи кӯҳҳои бо тамони охир, яъне ҳисор, ҷойгир аст. мувофиқи фарзияи маъмули муосир, Искандаркул номи яке аз забткунандагони асрҳои чори пеш аз милод, Искандари мақдуниро ба худ гирифтааст. Искандаркул аз шаҳри Душанбе дар масофаи 120 километр, аз шаҳри Хуҷанд бошад дар масофаи 240 километр ва аз шоҳроҳи Душанбе-Хуҷанд дар масофаи 22 километр ҷойгир шудааст. кӯл шакли секунҷаро дорад. тадқиқотҳои геологӣ ва зилзилагӣ нишон медиҳанд, ки ин кӯл дар замонҳои хеле қадим дар натиҷаи афтидани кӯҳ ва сари роҳи дарёчаҳои ҳазормеш, сари тоғ, сарима ва моронро банд кардан ба вуҷуд омадааст. кӯҳи афтида 1,5 километр паҳноӣ ва 600 метр баландӣ дорад. ин кӯл он вақтҳо дучанд калон буд. аз кӯл як дарьё ҷорӣ мешавад, Искандардарьё, яъне Фондарьё. ин дарьё дар масофаи зиёда аз 1 километр дуртар аз кӯл аз болои кӯҳи афтида ҷорӣ шуда ба ҷараёни қадими худ меафтад ва яке аз шаршараҳои зебои дунёро ба вуҷуд меоварад. диққати тамошобинонро асосан маҳз ҳамин шаршараи бо ҳашамати поёноби Искандаркул ба худ ҷалб менамояд. шаршараи Искандар яке аз ҷойҳои ҷолиби диққат буда, 1,3 километр шарқтар аз сарчашмаи Искандардарьё воқеъ гаштааст. шаршараи Искандар хеле пурталотуб буда, дар баландии зиёда аз 40 метр ба поён меравад. шаршара аз ду зина иборат аст, вале зинаи дуюмашро мутаассифона тамошобинон дида наметавонанд. дар тарафи дасти рости даромадгоҳи кӯли Искандар боз як кӯли хурдакаки атрофаш дарахтзор ҷойгир шудааст, ки онро кӯли морон меноманд. албатта ман инро ба шумо нишон медиҳам. дар атрофи кӯли Искандар намудҳои гуногуни гиёҳҳои шифобахшро дарёфт карда метавонед, ки бештари онҳо аз нодиртарини рустаниҳо мансуб меёбанд. ҳоло дар миёни мардуми ин диёр афсонаю ривоятҳои хеле зиёд бо номи Искандари мақдунӣ ва ин кӯл мавҷуд аст. ривояте ҳаст, ки Искандари мақдунӣ вақти сафараш ба давлати Ҳинд аз кӯли Искандар дидан менамояд. дар он ҷо хайма зада истироҳат мекунад. аспи дӯстдоштаи Искандар, ки Буҷефал ном дошт, аз обҳои хунуки кӯҳистон нӯшида ба касалӣ гирифтор мешавад. чун вақте сафар пеш меояд, Искандар асбобони худро барои нигоҳубин
ва табобати аспаш дар он ҷо монда бо аскаронаш сафари худро давом медиҳад. вақте ки асп сиҳат мешавад, аспбон дар рафторҳояш як чизи ғайримуқаррариро ҳис мекунад ва баъди чанд муддат буҷефал ба як баландӣ баромада чунон шиҳа мекашад, ки гӯё атроф меларзид. баъд давон худро ба даруни кӯл партофта ғайб мезанад. аз рӯи ривоятҳои пирони рӯзгордида, буҷефал гӯё аз марги соҳибаш, ки вақти бозгашт аз давлати Ҳинд дар роҳ бемор шуда вафот мекунад, огоҳӣ ҳис намуда ба қаъри кӯл меравад. гӯё чанд вақт дар бевақтии субҳ баромада, ишакунон чарида қариби субҳ боз ба қаъри кӯл бармегардад. хулосаи ҳамаи ин афсонаҳо чунин аст, ки гӯё ин кӯлро Искандар дар вақти бутамонро забт карданаш бо қувваи одамон сохта бошад. аммо сарчашмаҳои таърихӣ ин афсонаҳоро ба куллӣ рад мекунанд. искандари мақдунӣ ҳеҷ гоҳ аз ҳудуди Самарқанд берун ба сӯи Панҷакенту Бутамон нарафта буд. пас саволе ба миён меояд, ки кай ва чӣ тавр ин кӯли зебо ва ин дарёи аз вай ҷоришуда бо номи Искандар маъруф гаштаанд. танҳо таърих гувоҳ аст. ҳамин тавр таърихнигорон сабаби асосии пайдоиш ва ташаккулёбии Искандаркулро дар рӯй додани ҷараёнҳои дохилии замин, зарбаҳои зеризаминӣ, таркишҳою лағжишҳо ва селу селравиҳо, фуруғалтҳо аз ҳисоби боришоти аз меъёр зиёд, обҳои зеризаминӣ, ки дар давру замонҳои гузаштаи геологӣ ҷой доштаанду ба атроф паҳн гардидаанд, мебинанд. тамошобини гиромӣ, вақти он расидааст, ки ҳар як нуқтаи ин ҷои зебою таърихиро якҷоя ману шумо бо ҳам бо чашми сар бубинем, ки чаро ин макон диққати ҳазорҳо сайёҳони дохилу хориҷро ба худ ҷалб кардааст. кумаш аз инҷо об мебарояд чашма. ин чашмаи якум. дигар чашмаҳошам мебинем. ана ин дуюм чашма шалакай. ин дуюм чашма. ана ин сеюм чашма. ана вай чорум чашма. ана инаш панҷум чашма. ана ин ном доштааст панҷ чашма дар Искандаркул.
So beautiful, mashallah. Я фоткаться около корабля. Конечно, ты молодой. Можно залезть? Можно залезть? این کلی مورا نام دارد. Наоборот, я иностранца бил гад, он говорит, буда, чипно, Россия. Береза has, Озеро has. Bei uns also die ältere Söhne sind oder Haus. Die Eltern, was machen die da? Ja, die bleibt mit Eltern. Er wird also kümmern, die Eltern. Красота. Aber so bei der jüngsten Tochter oder der jüngste Sohn, die Frau muss aber dann damit einziehen. Bei den Schwiegereltern. Ja, der muss ja. Ja, dann zieht er in. Ich bin der jüngste Sohn. Ja. Die Frau musste dann einziehen und mit der Schwiegermutter, mit der Mutter klarkommen. Das ist ja manchmal schwierig. Man sucht sich ja den Mann aus und nicht die Eltern vom Mann. بنهایت هوای زیبا، هوای فورم. حدود منزل اسکندرکل جایگیر است، یعنی که شرشره این زمان راه سوی شرشره قدم میمونیم. باید گو که مرتبه اول است من هم وارد اینجا میشوم. بسیار طبیعت زیبا دارد، هوای صاف. میدونین این راه شده بوده است، سنگا نافر آمده یم. این کار کدام میگذاریم، علاج نیست دیگه.
шунавандаи хушназар, сафари якрӯзаи ман аз мавзеи зебоманзари Искандаркул ба охир расид ва умедворам ки ин навори таҳия кардаи ман писанди шумо гардид. Ва инак ман бо як рӯҳияи зебо ба пойтахт бармегардам. шумо низ ҳаракат кунед то аз табиати зебои Тоҷикистон, аз мавзею ҷойҳои зебою таърихии ин диёр дидан кунед. пушаймон нахоҳед шуд. то навори оянда, худо нигаҳбони мо шумо бошад.